Opel Zafira solаш 2001. Комплектацияш елеганс мебошад. Ин хеле ки дида истодед намуди берунаи мошин. Ин намуд аз қафои мошин дӯстон. ҳозир дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, коробкаш автомат, инҷа CD плеер дорад, кондитсионераш кор мекунад, пробегаш 361,000 километр. Мани ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед. аввали ин сиденьҳо ахир рӯи каш киштамондагӣ ҳозир ҳастед. ин ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз мана. ҳолати салони қафои мошин. ако ин тренировкаҳош то кие? 10 моҳ срок шуд. 10 моҳ, 10 моҳ срок шуд. тренировкаш қариб 10 моҳ срок кашад. лекин санҷиши техникиш моҳи уже февралда срокаш мешавад. мотор 1.8 Экотек сӯзишвори газ бензин. газаш евро 4. расход чӣ қадар ако? Расход 90. расходаш 10 та газ киди 90 то 95 мегардад. раҳои ростда 95 ҳам мегардад. трасса нархи мошин 55,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 745 46 46. Mercedes Benz очки объёмный. солаш 96. комплектацияш авангард. мани намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дӯстони азиз. дохили салон коробкаш механик, 4 электропакет, центр замок, CD плеер дорад. пробегаш 262,000 километр. чӣ хеле ки дида истодед. мотор 2 сӯзишвори газ бензин. газаш евро 4. расходаш чанта? расходаш 10 та мегардад. нархи мошин 47,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 950 0012 92 903 18 81. Chevrolet Spark солаш 2010. ин чӣ хеле ки дида истодед намуди берунаи мошин дӯстони азиз. ин ҳолати балонош. ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад. инҷа кондитсионеру боз наворотош ҳаст. чӣ хеле ки дида истодед ҳолати салони мошин бисёр дар ҳолати хуб. ин ҳолати салони қафои мошин. мотор 1 сӯзишвори бензин. расхода 6 литр бензин киди 100 километр мегардад. мошин вагон мана моторашон бисёр дар ҳолати хуб.
нархи мошин 50000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 98 787 35 33 92 880 55 95. Opel Caravan G Sollash 98. Mani namudi bernayi moshin chixeli ki didaysiz. Mana این holti baloni moshin. Mani namud az qafoy moshin. Agar navor pisandi shuma bosha hatman obuna shudan like mondanro faromesh nakuned. Hozir az daxili salon baroy shuma ma'lumot bedim. Hani oyunu çalışıyor, knopka çalışıyor. Коробкаш автомат. Чехели ки дидейсазед, магнитофон дорад. Ко кондиционераш ҳам вайми? Кондиционераш набуда. Мани ҳолти салони қафои мошин чехели ки дидейсазед, яъни қафошани бо яхте запаски ҳам омоди. Мотор 1.6 простой, сӯзишворӣ газ, бензин. Расход чӣ қадар ко? Sahte mi? Hı. İşte. Yağ getirmiyor metal abi. Şeyi avtomat bu. Ha, gaz kedimi? Расходаш 8 litr gaz kedi, saxta brigada. Hech xili ki dideysiz, holati motori moshin. Narxi moshin 40000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 989 01 11. Тико Sollash 96. Hech xili ki dideysiz, namudi bernayi moshin. Mayli ama Mani namud az qafoy moshin. Do'stoni aziz, hozir az dohili salon baroy shuma ma'lumot bedem. Боябол ёдовар мешавам ки ин навор бо хоши ҳамон бародароне ки зиёдтар тико дархост карданд. 2 электропакет, коробкаш механик, инҷа магнитофон дорад. Пробегаш 216000 километр мене. 2000 километр. Ин ҳолти салони мошин дӯстони азиз. Мани ҳолти салони қафои мошин. این لوکیشن هست خیلی که دیده ایست موتور 1.1 سوزشواری بنزین расходаш 5 لیتر بنزین که 100 کیلومتر میگردد. این حالتی موتورش هم خوب. нархи мошин 15000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 816 05 16. Kia K5 солаш 2011. молчини вагони мебошад. мани намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истоде. мани намуд аз қафои мошин. дохили салон 4 электропакет, центр замок, oyuna çalışış knopочный, коробкаш автомат. Сиденьёи пеш обогрев, чӣ хеле ки дидесед, CD плеер дорад, борташ компютер, монитор дорад. Kilitash mana stop start. Kilit stop start. این حالت saloni ماشین بسیار در حالت خوب. سیدنیاش کاژی میباشد. این حالت saloni قفای ماشین. بومش این خیلی که دیده ایستادید پانورامه. موتور 2 سوزشواری بنزین. این خیلی که دیده ایستاده حالتی موتوری ماشین. بسیار در حالت خوب.
Narxi moshin 110,000 so'm bo savdo meshad. Telefon baroy ma'lumot 92 37 40 67. 92 37 40 67. Xohishmando zang zanid. Hatman az این ماشینی بسیار خوب و زمانه‌ای به بهره نمانید.